ассалому алайкум бародарон ва хоҳарон гиромӣ, умедворам сиҳату саломатед иншоалло. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, алҳамдулиллаҳ мо боз тонистем як оилаи дигара соҳиби хона кунем дар якҷоягӣ. ҳазор бор шукри худо сӯза кардем. ҳазор раҳмат калом барои дастгириётон. салом алейкум. ва алайкум ассалом ака, шумо хубед? тинҷе? алҳамдулиллаҳ шукр. шумо хубед акаҷон? тинҷе? саломатиё хуба? алҳамдулиллаҳ, машааллоҳ, табрик муборак шавад. ҳазор раҳмат. худои ҳамаш ба дастгиру кӯмаки шумо ва бародароне ки берун аз ватан дар дохили ватан ҳама дастгиру кӯмаки ҳамин касоа. бародар, ман мехоҳам аз худат як-ду савол кунам ки барои мардум қимат, яъне барои шумо як 5000 сомон ҷамъ кардотон ва боқимондааш аз куҷо омад? Яъне 170000 сомон дар шумо кӯмак харидед. бародарҷон, як бародармон $2100 кӯмакмон кард ба сумми тоҷикимон 21000 сомон, бо акаи Салоҳин 10000 сомони дигар кӯмак кард. яъне $2100 аз як бародар закотиш омад расида шуд. Салиҳин 200 ҳамин барои шумо гузошт. 10000 сомони дигар бо ака додам. беҳтарин, алло ҷазои хайршон кутам. бародарҷон, барои мардуме ки хайр кардан, дастгирӣ кардан чӣ гуфтанд? худованди меҳрибон ҳамаша хайр карданашона ба даргоҳаш қабул кунад. акаҷони як рӯзе ҳаст ки аз хирсандӣ дигар ҳар одам мебошад хача гум мекунад. имрӯз беҳтарин рӯзе ки ҳаст мо дадам, беҳтарин рӯзе дигар ҳар чӣ гапе ки дошта бошад аз хотират мебароед, ба хотире ки чӣ хеле ки шумо дида будед мо дар чӣ ҳолат зиндагӣ мекардем, ҳозир бошад дар чӣ ҳолат зиндагӣ кардем. ин ҳама барои ин ҳама аз дастгирии ҳамин бародарое ки мо то имрӯз танҳо намо. худованди меҳрибон ҳар якадомша ҷазои хайр диҳад. худованд ҳаргиз хошон накунад. ҳарчи орзуи амал беҳтарин бародарҷон, аз мо ягон шикоят, ягон чӣ надорем. Хона яъне 100% маҳфул аст худ. албатта акаҷоно, ягон камбудӣ нест. мо аз шумо ягон шикоят надорем. ҳамавақт дар ҳақтон дуогӯем. худованди меҳрибон ҳаргиз хотон накунад. чӣ орзу дорен ҷомаи амал шуда. худованди меҳрибон аз фарзандотон сертон кунад. иншоаллоҳ ҳамавақт дар ҳар як намозобон дар ҳақшон дуогӯем ки имрӯз ин бародаро буд, мо соҳиби ин чизо шудем. ин ҳамаш дастгиру кӯмаки ҳар як бародаре ҳаст ки мо то имрӯз танҳо намонданд. худованди меҳрибон ҳаргиз хошон накунад. ташаккури зиёд. алло нигаҳбонтон бошад. ҳазор раҳмати калон шумо. худо нигаҳбон бошад. салому алейкум ба мардуми ғариб, ба мардуми даруни тоҷикистон ва берун аз тоҷикистон. мо миннатдорим аз ҳамаи онҳо ки ба мо кӯмак кардан, ғами фарзандои моро хӯрданд, моро соҳиби хона дар кардан. баъд ба акаи Таҷи Муслим миннатдорем ки моро дастгирӣ карданд. мо соҳиби хона шудем. аз ҳамаи бародарон миннатдорем. аз акаи Салиҳин миннатдорем ки ба мо кӯмак карданд. ғами се фарзанди моро хӯрданд, моро танҳо намонданд, моро соҳиби хона дар карданд. мо ҳамаи онҳо миннатдорем. ягон ташаххури дунё қиёмат накуна. кадоми моро як сум ёрдам када, парвардигор дар номаи амалуш навишта куна, хори дунё қиёматиш накуна. ғами фарзандои моро хӯрда.
дӯстони азиз, ҳеҷ вақт фаромӯш накунед, ки ҳар як лайки шумо, комментарияи шумо ва навора ба дигарон равон кардани шумо сабаб мешавад, ки хеле шахсиятҳо соҳиби хона мешаванд ва онҳое ки бемор ҳастанд шифо меёбанд. яъне мову шумо сабаб мешем. ба ҳамин хотир ҳама вақт паҳлӯи ҳамдигар бошем. дар мусибате ки як шахсият мезанад, паҳлӯяш бошем. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, алло ҷазои хайртон тия. бениҳоят шод ҳастам, ки мисли шумо бародарон ва хоҳарон ҳастанд, ки кӯмак мекунанд, дастгирӣ мекунанд. як бародар ё як хоҳар мушкилиш осон мешавад. алло ҷазои хайртон тия. иншаалло ки дар оянда кӯшиш мекунем зиёдтар кӯмак расонем. бо дуо бошем, дуора дар ҳаққи мо низ фуромӯш накунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. як чиз дига гуфтам монум, сарпарасти канали мо Даво маркет аст, ки тӯли чанд сол мешавад кор ва фаъолият мекунанд. бародарон ва хоҳарони гиромӣ, кадоме дар ягон дору дар кор бошад, ягон чизои лозима дар кор бошад, ма наворошона мегузорам ози номерои телефони барои занҳо ва барои мардҳо муроҷиат кунед иншаалло. алло ҷазои хайртон бута. салому алайкум. азиз, ягон шабакаи нест дар ютуб, ки тӯли солҳои дароз бе сарпараст кору фаъолият кунад. аз ҳамин сабаб сарпарасти шабакаи мо ин ширкати Даво аст, ки доруҳои гиёҳӣ ӯро камкам мо ба шумо тавсия медиҳем. инак яке аз доруҳои беҳтарин ва ки аз гиёҳ тайёр мешавад, аз санои маккӣ, яъне ки сано дар Макка мерӯяд ва ин барои онҳое аст, ки аз даҳонашон ҳар субҳ дар болиш об меравад, яъне ки кирм доранд. онҳое ки харобу лоғар ҳастанд ва мехоҳанд ки ҳамин дардро аз худ бартараф намоянд, ҳаминро ба шумо тавсия мекунем, ки дар асоси асал, чорнитмин ва санои маккӣ тайёр мешавад. дар инҷа чанд намудои дигаре ки медиҳем овардан барои баховат кардани мардонагӣ аст. Три ваъдном аст дар инҷа, ки як три ваъдном, як таш спрей мебошад, роли креми френка бозӣ мекунад. ин спрей аст, инаш бошад креми френк аст. ва дар инҷо капсулаҳо барои тифлони хурдакак витаминҳо аст, капсула барои занҳо аст, қисталхинди баъзе маслаҳҳои занона ҳаст, кремҳо аст барои занҳо, шампунҳо аст барои занҳо. ҳама маҳсулоти ҳиндустон аст, вале фақат инаш маҳсулоти Корея ҳаст, инашам Корея ҳаст. астани ҳамаш маҳсулоти ҳиндустон барои приши, барои ёш кардан, ҷавон кардани пӯст, барои ҳамин чизо. чизе аз ҳама зарурӣ, яке аз доруҳое ки аз фаронса оварда мешавад, Франсия, made in Франсия, барои хароб кардани занҳо ва мардҳое ки синни солашон камтар калонтар аст, мехоҳанд ки худро вазнро сабук кунанд, зиёд аз ҳамин чиз харидорӣ мекунанд. дар ин ҷо баъд дигар чизе аз ҳама зарур камкам ҳаво хунук аст, масла қибла барои гурдаҳо ман худам зиёд истифода мебарам ва масла типа барои меъда худам зиёд истифода мебарам. масла чорнитмин дар боло ҳам хело ҳар намудаш зиёд аст, бори нав овардан бачаҳо. ва дар ин ҷо барои буғумҳо ҳаво хунук аст, дарди буғумҳо манталин, яке аз доруҳои популярни ҳам маз, ҳам капсула ва тавон лер дар аз асал мешавад. беҳтарин доруҳо аст, ки мардум зиёд харидорӣ мекунанд. ва чизи дигари муҳим, ки барои мӯи сар ва риш ҳаст, ин миноксидил мебошад. хело зиёд дӯстои мо гирифтанд, баъзеҳо риш баровардан, баъзеҳо мӯи сар баровардан. ҳамин ба ҳамаи шаҳру ноҳияу қишлоқу деревняу дар куҷои Москваву дигар областҳо ки бошед, заказ кунед ба ҳамин номерҳое ки мебинед. ватсап ҳам дорад, агар занг зада наметавонед, ба ҳамаи ҷоҳо бурда ба шумо тариқи почта Россия мерасонанд. занг занед, дигар саволҳои худро бидиҳед. ширкати Даво.